Аввал ту 5 вақт намоз хон. Вай ҳаҷ реклама нест. Мой ҳоҷи гуанет худохат дингир дингир кара. Хиёл мекунад ки болои дастархон мебуроранам болои худохат. Ба ин ният рафтан ҳаҷ ҳаҷ нест. Вай фарзи илоҳие вай. Вай реклама нест. Вай фахр нест омада ту крутой шебат худохат. Ман ҳоҷи гуфтам. Имрӯз ҳоҷиҳо медонам як савол омадааст. Ҳоҷиҳое ҳастанд ки мегӯянд ҳаҷ рафта омада боз зану шу раққосагӣ доранд дар байни мардум. Русия ба ҳамон ҳаҷет. Хушхабар барои тамоми духтарҳо ва занҳои хонашин. Акнун фурсати он фаро расид, ки шумо дар хона нишаста бо тариқи онлайн дар ширкати Фаберлик кор карда, маоши хуб ба даст боред. Барои ин чӣ кор мекунед? Ба рақамҳои дар рӯи экран буда танҳо Ватсап доранд, ба Ватсап нависед, маълумоти бештарро ин апамон бар шумо мефаҳмонад. Барои ҳамин иншоалло худохат намозхон шави, оригинал шав. 5 вақт намоз дар гарданат фарзе. 5 вақт намоза пурра комилан хуни бандаи худо меша, илло ора нашав. Ту худо фиреб кар наметунӣ. Иншоалло худо қад шави мусулмон шав. Мусулмон бош аз тасдиқи ҷонӣ бо мегумад. На иқрор аз ту нуки забонӣ. Машав бандаи нуки забонӣ, мабодо ки дар дӯзах доим намонӣ. Ба нӯи забони мусулмон ки ту мусулмон намешавӣ. Ла илаҳа иллаллоҳ гуфтӣ ба забонат, дилат Аллоҳ яккагиш на, дилат Муҳаммад на тасдиқ набошад, ту мусулмон нести ту. Ҳоли ту ислома қабул накарда ҳоли ту. Агар калимаи шаҳодат ла илаҳа надунию 5 вақт намоз гӯшаям, намозат қабул нест, чунки якм шаҳодат дода наи. Якм ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммаду расулуллоҳ гуфтӣ, ислома қабул кардӣ. Калимаи шаҳодат додӣ, гувоҳӣ додӣ ки ла илаҳа иллаллоҳ нест худо магарам як худост ва гувоҳӣ метим ки Муҳаммад бандаи ӯ, хабарчи ӯ, пайғамбар аст гуфтӣ, 5 вақт намоз дар гарданат фарз мешавад. Рӯзаи моҳи шарифи Рамазон, закот, ҳаҷ. Ин ҳаҷ панҷум масъала. Ҳоли баъзе шиндастам, баъзе бенамозам ҳаҷ рафтаст. Нарав ҳаҷ. Ҳамунҷо ҳам расо накун. Аввал ту 5 вақт намоз хон. Вай ҳаҷ реклама нест. Мой ҳоҷи гуанет худохат дингир дингир кара. Хиёл мекунад ки болои дастархон мебуроранам болои худохат. Ба ин ният рафтан ҳаҷ ҳаҷ нест. Вай фарзи илоҳие вай. Вай реклама нест. Вай фахр нест омада ту крутой шебат худохат. Ман ҳоҷи гуфтам. Имрӯз ҳоҷиҳо медонам як савол омадааст. Ҳоҷиҳое ҳастанд ки мегӯянд ҳаҷ рафта омада боз зану шу раққосагӣ доранд дар байни мардум. Русия ба ҳамон ҳаҷет. Ту ҳаҷ рафти, хонаи худо дидӣ, ба ҷои ибрат шидан, туи амру ба маъруф карданат, ба ҷои худохат мардуму занҳоро ихтилоф дар ҷомеа ҷамъ накарданат, имрӯз ту худохат худат раққоса. Боришам на сариша гирифта содай. Ин ту на масхарабозӣ ислом. Ё барои реклама худохат шумо ҳоҷим гуфт. А ҳоҷи худохат дол фақат онҷо мебинӣ бад ҳоҷия. Ҳоҷи шидими худохат оригинал шав. 5 вақт баъзеҳош бо ҷумъа намехунда. Аммо акр рафта онҷа худохат гуноҳ 0-0 шид, дачка 0-0 тамом сиёҳ кард. Ман қоида кун. Не, ӯ дачка худо медона ҳоли. Кас намедонад дар ин баҳри амиқ сангреза қадр дорад ё ақиқ. Ё ман қадрм баланда, ё и бародара, ё и бародара, ё и додара, Аллоҳ медонад. Ту худта баҳо нате, худта ҷаннатием нагӯ. На худо медонад ки ҷаннати, ки дӯзахи ҳоли. Бо шумо буд садои обуна шуданро фаромӯш накунед.